ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасаи барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Суро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат бо кадрҳое ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, суд, прокуратура, қушунҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва дигар сохторҳои давлатӣ ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин гардиданд, мулоқот намуданд. Тафсилот дар гузориши ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 25 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат бо кадрҳое ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, суд, прокуратура, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва дигар сохторҳои давлатӣ ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин гардиданд, мулоқот намуданд. Бо фармонҳои президенти мамлакат раисони суди ноҳияҳои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, шаҳри Тус ва шаҳри Леваканти вилояти Хатлон, раисони суди шаҳрҳои Хуҷанд, Истарафшанд, Конибодом, Гулистон, ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, раиси суди ноҳияи Лахш ва судяҳои як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат бинобар ба анҷом расидани муҳлати ваколати дар вазифаи судя будан аз вазифа озод гардида, бо натиҷагирӣ аз фаъолияти хизматӣ ва таъмини адолати судӣ ба вазифаҳои масъултар таъин гардиданд. дар мақомоти прокуратура низ тағйироти кадрӣ сурат гирифта. Прокуророни ноҳияҳои Рошқала ва Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, прокуророни шаҳрҳои Кӯлоб, Норак ва ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, прокуророни шаҳрҳои Исфара, Конибодон, Гулистон, Истиқлол, ноҳияҳои Зафаробод, Мастчоҳ, шаҳристони вилояти Суғд, прокурори ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аз ҳисоби кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба ва дорои маҳорати роҳбарӣ таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳимзода Парвиз Абдураҳим, сардори хадамоти давлатии меъморӣ ва сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Абдурасулзода Шаҳрёр Абдурасул, сардори хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозии Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Ашурзода Бахтиёр Саидқул, сардори раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Нуруллозода Сафарбек Нурулло, директори маркази татбиқи лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Шоҳонзиғар, Амирзода Дилафрӯз Субҳон, директори муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, Маҳмудӣ Ҳамза Наврӯз, директори муассисаи давлатии телевизиони Кӯлакону Наврасон, Баҳористон, Бахтовари Сайфулло, директори муассисаи давлатии телевизиони мусиқии Тоҷикистон, Шаҳнавоз таъин гардиданд. зимни мулоқот асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат аз авзои минтақа ва ҷаҳон, таъмини волояти қонун, пешгирии ҳама гуна қонуншиканӣ, таъмини адолати судӣ, баррасии шаффофу одилонаи парвандаҳо, мубориза бар зидди хариду фурӯши замин ва қонуншиканиҳо дар ин самт, таҳким ва ҳифзи сарҳади давлатӣ, мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, пешгирии қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ ёдовар шуданд. таъкид намуданд ки кадрҳои ҷавону болаёқат бо назардошти таҳдиду хатар ва ҷиноятҳои замони муосир пайваста омӯзанд ва бо истифода аз технологияи муосир сатҳи донишҳои тахассусии худро баланд бардоранд. дар мулоқот ҳамчунин ба роҳбарону масъулини сохторҳои мазкур оид ба бозомӯзии кадрҳо, интихобу ҷобаҷогузорӣ ва тарбияи кадрҳои ҷавон аз ҳисоби занону бонувон ва ҷавононе ки донишҳои мукаммали замонавӣ дошта ду ва ё зиёда забонҳои хориҷиро медонад, дастуру супоришҳои мушаххас доданд. поквиҷдонона, содиқона ва бо масъулияти баланд манфиатҳои миллату давлатро аз ҳама манфиатҳои дигар боло гузошта, бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат хизмат намоед, иброз доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар анҷоми мулоқот. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин ва озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шукурзод Назрулло Тағайбобо аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Муҳаммадзода Ҳомиҷон Бобоҷон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад.
муродализода суҳроб аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин карда шавад. Абдуғафурӣ Анварҷон аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд таъин карда шавад. Азизматзода Хуршед аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд таъин карда шавад. Абдуллозода Фарҳод Нусратулло раиси суди шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин карда шавад. Маъруфзода Некрӯз Нарзулло аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Айнии вилояти Суғд таъин карда шавад. Ғайбуллозода Фирӯза Мирзовалӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд таъин карда шавад. Юсуфзода Қудратулло Файзулло аз вазифаи судяи суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Лахш таъин карда шавад. Сафарзода Файзиддин Давлат аз вазифаи судяи суди ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад. Мусобекзода Тоир Мусобек аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд таъин карда шавад. Асламзода Гулрухсор Абдурасул аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Амирзода Тахмина Раҳмоналӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини якуми раиси суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Холдорзода Хусрав Зайниддин аз вазифаи судяи суди шаҳри Бухтари вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Гадозода Баҳром Ҳайталӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Нусратуллои Асадулло аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Назарзода Аҳлиддин Саид аз вазифаи судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Иброҳимзода Дурандеш Бегмурод аз вазифаи судяи суди шаҳри Бухтари вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин карда шавад. Аҳмадзода Фирӯза аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Мирасилзода Абрунисо Абдумаҷид аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Бобоҷонзода Бахтиёр аз вазифаи судяи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд озод гардида, судяи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд таъин карда шавад. Насруллозода Сайёда аз вазифаи судяи суди ноҳияи Варзоб озод гардида, судяи суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Одиназода Мирзоҷалил аз вазифаи муовини якуми раиси суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мирзозода Ғиёсиддин Низом аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Тилозод Манучеҳр Баҳодурӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Манзаршо Ашурбеки Имомёрбек аз вазифаи судяи суди ҳарбии гарнизони Хорух озод гардида, судяи суди шаҳри Ҳисор таъин карда шавад. Зарифзода Гулбаҳор Азимӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди ноҳияи Варзоб таъин карда шавад. Ҷаъфарзода Латофат Қаландар ба вазифаи раиси суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, Ашурзода Алишер судяи суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон, Раҳимзода Абдусалим судяи суди ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳи вилояти Суғд, Саид Гулрухсор Нуриддин судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таъин карда шаванд. Қувватзода Фотеҳ Ҷумъа бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди ноҳияи Тоҷикобод озод карда шавад. Раҳимзода Зафар Сафаралӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фархори вилояти Хатлон, Тоирзода Ғумчагул Тоирҷон аз вазифаи судяи суди шаҳри Ваҳдат бинобар ба охир расидани муҳлати ваколати судя озод карда шаванд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин ва озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қосимзода Сулаймон Оймаҳмад бинобар ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси суди иқтисодии вилояти Суғд озод карда шавад.
аминзода саидабону рустам аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти суғд озод гардида судяи суди иқтисодии шаҳри душанбе таъин карда шавад. носири ҷамшед аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти суғд озод гардида судяи суди иқтисодии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон таъин карда шавад. абдуллозода фарҳод нусратулло бинобар ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти суғд озод карда шавад. давлатзода толиб шариф аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти хатлон озод гардида судяи суди иқтисодии вилояти суғд таъин карда шавад. саъдуллозода сайдо талбак аз вазифаи судяи суди иқтисодии шаҳри душанбе озод гардида судяи суди иқтисодии вилояти хатлон таъин карда шавад. саид гулрухсор нуриддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди иқтисодии шаҳри душанбе озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 25 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба разведка таъин намудани хушвақт кишваршо султон. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. хушвақт кишваршо султон муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба разведка таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе 25 ноябри соли 2021. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустаме эмомалӣ сафири навтаъини фавқулода ва мухтори ҷумҳурии озарбойҷон дар ҷумҳурии тоҷикистон али мирзамин гавам оглу аскеровро бо хоҳиши худ ба ҳузур пазируфтанд. муҳтарам рустаме эмомалӣ оғози фаъолияти дипломатии сафири озарбойҷонро дар ҷумҳурии тоҷикистон табрик гуфта изҳори умедворӣ карданд ки барои тақвияти муносибатҳои байни ду давлати дӯст иқдомҳои зарурӣ пеш мегирад. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои мубрами муносибатҳои байни давлатии тоҷикистону озарбойҷонро баррасӣ карда рушди рӯзафзуни онро дар муддати 30 соли гузашта таъкид намуданд. ҳамчунин дар рафти суҳбат масъалаҳои дурнамои рушд ва густариши ҳамкории дуҷонибаи байнидавлатӣ, байни парламентӣ ва байни минтақавӣ аз ҷумла таҳкими заминаи шартномавию ҳуқуқии ҳамкориҳои байнидавлатӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҳамчунин сафири фавқулода ва мухтори шоҳигарии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон тимоти айдан маршал ҷонсро бо хоҳиши ӯ ба ҳузур пазируфтанд. муҳтарам рустами эмомалӣ нахуст сафири навтаинро ба муносибати ба ин вазифа таъин гардидан табрик гуфта дар ин ҷоҳда ба ӯ комёбиҳо орзу намуданд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд ки муносибатҳои дипломатӣ байни тоҷикистон ва шоҳигарии муттаҳидаи британияи кабир ва ирландияи шимолӣ 30 сол қабл барқарор шуда равобити мунтазами сиёсии сатҳи олӣ ва баланд ба густариши муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи байни ду давлат заминаи мусоид фароҳам оварданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ҳамкории байнишаҳрӣ аз омилҳои муассири тавсеяи муносибатҳои байни ду давлат арзёбӣ намуданд. дар ин самт тақвияти робитаҳои гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкории маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бо палатаи болоии парламенти британияи кабир дар амалисозии иқдомҳои мутақобилан судманд ва рушди муносибатҳои минбаъдаи дуҷониба афзалиятнок шуморида шуд. ҳамчунин дар рафти мулоқот ҷонибҳо вазъи ҳамкории байнидавлатиро дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ ва илму маориф мавриди баррасӣ қарор доданд. зимни баррасии масоили вобаста ба амнияти минтақа ва ҷаҳон бахусус бо назардошти вазъи сиёсӣ дар Афғонистон зарурати тавсеяи ҳамкорӣ ҷиҳати таҳкими сарҳад ва тақвияти мубориза бар зидди таҳдиду чолишҳои муосир таъкид карда шуд. ҳолати кунунӣ ва дурнамои рушди муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Озарбойҷон аз ҷумла ҳамкорӣ дар самти тиҷорату иқтисод, маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, тавсеяи пояи шартномавию ҳуқуқӣ имрӯз ҳамчунин дар мулоқоти раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Озарбойҷон дар Тоҷикистон Али Мирзамин Гавам Оглу Аскеров баррасӣ гардид.
раиси маҷлиси намояндагони тоҷикистон маҳмадтоҳир зокирзода зикр намуд ки ба шарофати иродаи қавии сиёсӣ ва муносибатҳои бародаронаи сарони ду давлат эмомалӣ раҳмон ва илҳом алиев барои рушди ҳамкории мутақобила заминаи устувори ҳуқуқӣ фароҳам оварда шуд. роҷеъ ба муносибатҳои байни парлумонӣ изҳори назар намуда, маҳмадтоҳир зокирзода изҳори итминон намуд ки гурӯҳи дӯстии байни парлумонҳо бо талошҳои муштарак ҳамкории мутақобилан судмандро ба сатҳи сифатан нав мебароранд. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон маҳмадтоҳир зокирзода ҳамчунин имрӯз бо сафири фавқулода ва мухтори шоҳигарии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон Тимоти Айдан Маршал Ҷонс мулоқот намуд. ҷонибҳо аз рушди робитаҳои байни парлумонии тоҷикистону шоҳигарии Британияи Кабир изҳори қаноатмандӣ намуда, нақши парлумонҳоро дар пешбурди муносибатҳои бисёрҷониба ва татбиқи ҳадафҳои рушди устувор баланд арзёбӣ намуданд. раиси маҷлиси намояндагон зикр намуд ки Тоҷикистон ба масъалаи рушду тавсеяи муносибатҳои дӯстона бо кишварҳои аврупоӣ ки давлати Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ дар байни онҳо мақоми хоса дорад, таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамояд. дар мулоқот ҳамчунин таъкид гардид ки миёни ду кишвар барои таъмиқи минбаъдаи ҳамкориҳои амалӣ заминаи хубе бунёд гардидааст ва аз ҳама муҳим сатҳи баланди мушорикат, эътимоди тарафайн ва эҳтиром ба даст омадааст. имрӯз ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазири кишварҳои узв ва нозирони созмони ҳамкории Шанхай тариқи видеоконференсия баргузор гардид. дар кори ҷаласа сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода низ иштирок ва суханронӣ намуд. дар ҷаласаи навбатӣ вазъи ҳамкориҳо дар соҳаи роҳу нақлиёт, энергетика, тандурустӣ, маориф ва илм, иқтисод, сармоягузорӣ, гумрук, кишоварзӣ, тағйирёбии иқлим ва амният мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, оид ба рушд бахшидани ҳамгироии кишварҳои аъзо ва нозири созмони ҳамкории Шанхай фикру мулоҳизаҳои судманд баён карда шуд. сарвазири мамлакат зимни суханронӣ таъкид намуд ки тақвият бахшидани ҳамкориҳо дар доираи стратегияи рушди созмони ҳамкории Шанхай барои то соли 2025 ва барномаи ҳамкориҳои бисёрҷонибаи тиҷоратию иқтисодӣ зарур мебошад. ҳамчунин зикр шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба сатҳи сифатан нав расонидани ҳамкориҳо бо кишварҳои аъзо ва нозири созмони ҳамкории Шанхай ҳавасманд буда, дар замони муосир татбиқи пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба кордкард ва қабули стратегияи рушди иқтисодии минтақаи созмони ҳамкории Шанхай то соли 2030 саривақтӣ мебошад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Созмони Милали Муттаҳид ва Иттиҳоди Аврупо ба амалишавии барномаи Нури рӯшноӣ дар Тоҷикистон ва баргузории маъракаи ҷаҳонии 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунати гендерӣ расман оғоз намуд. ҳадафи ташаббуси Нури рӯшноӣ ба хотима додан ба самти ҳама гуна шаклҳои хушунат нисбат ба занон ва духтарон равона гардидааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. дар оғози расмии ташаббуси Нури рӯшноӣ дар Тоҷикистон ки дар доираи маъракаи ҷаҳонии 16 рӯзи амал зидди зӯроварӣ нисбат ба занон баргузор шуд, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатуриён, ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон хонум Сезен Синанолу, намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳо ва намояндагони оҷонсии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон иштирок намуданд. таъкид шуд ки амалишавии ташаббуси Нури рӯшноӣ дар Тоҷикистон тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз моҳи майи соли 2021 дар хусуси лоиҳаи ёддошти табодулӣ дар мавриди амалисозии барномаи муштараки Созмони Милали Муттаҳид оид ба ташаббуси Нури рӯшноӣ роҳандозӣ гардида, Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоҳангсози миллӣ вобаста ба он муайян гардидааст. натиҷаҳои пешбинишавандаи ташаббуси Нури рӯшноӣ ин ҳифзи ҳуқуқҳои шаҳрвандони Тоҷикистон ва бархурдор гардидани онҳо аз дастрасии беҳтар ба адолати судӣ ва хизматҳои босифате ки аз ҷониби мақомоти қонунгузор, иҷроия ва суд расонида мешаванд, иборат мебошад. ҳадаф аз ташкил ва баргузор намудани чунин чорабиниҳои иттилоотӣ ки бо иштироки доираи васеи намояндагони васоити ахбори омма низ баргузор гардида истодааст. ин пеш аз ҳама коҳиш додани зӯроварӣ нисбати занону духтарон, баландбардоштани сатҳи иттилоотии аҳолӣ вобаста ба пешгирии омилҳои зӯроварӣ дар муносибатҳои хонаводагӣ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва маърифати оиладории аҳолӣ мебошад. ҳадафи асосии ин лоиҳа
барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз нисбати занону духтарон дар ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ гардидааст. қобил ва зикр аст ки ҳадафи ташаббуси нури рӯшноӣ барои хотима додан ба ҳама гуна шаклҳои хушунат нисбат ба занон ва духтарон, бархурдор гардидани онҳо аз ҳуқуқҳои худ ва зиндагии бехушунат равона гардида, дурнамои татбиқи он дар Тоҷикистон то соли 2022 муайян шудааст. Ташкили нишасти хабарӣ ба кори ҳамоиш анҷом бахшид. имрӯз дар Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ҷаласаи навбатии Шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон дар мавзӯи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 баргузор гардид. дар кори ҷаласа аъзои Шӯрои ҷамъиятӣ, ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, иттифоқҳои эҷодӣ, ташкилотҳои динӣ, ҷамъиятҳои миллию фарҳангӣ ва коршиносони мустақил иштирок намуда вобаста ба мавзӯи мазкур фикру ақидаҳои худро баён доштанд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатии мо. стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва нақшаи амалии стратегияи мазкур аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ мавзӯи асосие буд, ки дар ҷаласаи навбатии Шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар кори ҷаласа Нурулло Оқилзода, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, котиби ҳамоҳангсози Шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини аввали раиси кумитаи кор бо занон ва оила, масъулини кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва аъзои шӯро иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни мубоҳиса оид ба масъалаи зикрагардида раисони ташкилотҳои шӯрои ҷамъиятӣ баромад намуда, фикру мулоҳизаҳои худро оид ба стратегияи мазкур аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ изҳор доштанд. масъулини кумитаи кор бо занон ва оила оид ба самтҳои асосии сиёсати давлатӣ ҷиҳати фаъолгардонии нақши занон, татбиқи принсипи баробарии ҳуқуқу озодиҳои мардону занон ва фароҳам овардани имкониятҳои баробар барои амалисозии он, таъмини намояндагии баробарии мардон ва занон дар соҳаҳои мухталифи фаъолият, пешгирӣ ва аз байн бурдани зӯроварӣ нисбат ба занон, ки ҳадафи асосии стратегияро муайян менамоянд, изҳори назар намуданд. ҳамзамон аз иштирокдорони ҳамоиш тақозо гардид, ки барои дар амал татбиқ намудани ин стратегия дар якҷоягӣ кӯшиш намоянд. баромадҳои маърузачиёнро аъзои шӯрои ҷамъиятӣ ҷонибдорӣ намуда, баҳри бартараф кардани камбудиҳо дар ин сан пешниҳодҳои худро баён доштанд. қарор шуд, ки шӯрои ҷамъиятӣ тавассути нашри мақолаҳо дар рӯзномаву маҷаллаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба стратегияи мазкур ва нақши амалигардонии он дар ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои фаҳмондадеҳӣ ва таблиғотиву ташвиқотиро пурзур намояд. таи чанд даҳсолаи охир ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвари мо, ки зиёда аз 60% захираҳои обии минтақаи Осиёи марказиро ташкил медиҳанд, ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам шудааст. вобаста ба ин роҳбари давлати Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид баромад намуда пешниҳод карданд, ки соли 2025 дар саросари ҷаҳон соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карда шавад. бояд зикр намуд, ки ин пешниҳод то кунун аз ҷониби бисёре аз ташкилоту созмонҳои ҷаҳонӣ пуштибонии амиқ пайдо карда, дар ин самт чораҳои дахлдор андешида мешаванд. ҳамоиши ҳолати кунунии пиряхҳо, яхбандӣ ва криосфера дар раванди гармшавии глобалӣ дар шаҳри Душанбе бо иштироки коршиносони дохиливу байналмилалӣ ва намояндагони ташкилоту созмонҳои ҷаҳонӣ дар доираи ҳамин тадбирҳо баргузор гардид. дар ҳамоиши ҳолати кунунии пиряхҳо, яхбандӣ ва криосфера дар раванди гармшавии глобалӣ, ки бо ташаббуси муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар доираи ташаббусҳои байналмилалии асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба тағйирёбии иқлим ва таназзулёбии пиряхҳо баргузор шуд, олимону муҳаққиқони дохилу хориҷи кишвар, магистрантону докторантон иштирок намуданд. ҳозирин доир ба дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, хусусан дар панели сатҳи баланд оид ба масъалаҳои обу иқлим ва эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии пиряхҳо ибрози сухан карда, ташаббуси мазкурро идомаи мантиқии пешниҳодҳои пешинаи Тоҷикистон вобаста ба обу иқлим номиданд. тавре гуфта шуд, пешниҳоди мазкур метавонад дар заминагузорӣ ва бунёди хазинаи байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо мусоидат намуда, ҷомеаи ҷаҳониро дар омӯзиши ҳолати имрӯза ва мутобиқгардонии раванди ҳифзи пиряхҳо дар вазъияти болоравии ҳарорат дар кураи замин сарҷам намояд. тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ
شاهد آن است که جمهوری تاجیکستان مخصوصا در شخصیت پرزیدنت آن محترم امامعلی رحمان همچون یکی از تشبسکاران اساسی در مسئله تغییریابی اقلیم حفظ ذخیره‌های آب تامینات آب نوشابه میباشد و خود از جانب جامعه جهانی قبول گردیدن 4 تشبس جمهوری تاجیکستان و پذیرفته شدن آنها در سطح بین المللی دلیل گفته‌های بالاست و این تشبس‌های جانب جمهوری تاجیکستان پیشنهاد گردیده تقویت بخش همدیگر هستند، یعنی آنها از آن مسائلی که در تشبس‌های پیشینه بررسی نگردیده بودند یا از این دایره بیرون مانده بودند در تشبس‌های بعدی آنها نیز باز هم پررتر می‌گردند و عمیق‌تر آموخته می‌شوند. تاکید شد که پیریخ‌های جمهوری تاجیکستان نه تنها منبع اساسی آبی برای کشور است بلکه برای حوزه بحر ارال و عموماً آسیای میانه نیز تاثیرات خود را دارد، زیرا روند تغییریابی اقلیم ثابت نموده است که اکثر پیریخ‌های تاجیکستان در حالت تنزلیابی قرار دارد و این روند از آن شهادت می‌دهد که حرارت هوا به اندازه بالا رفته کاهشیابی و یا تنزلیابی پیریخ‌ها را تیزانیده است. از این رو در همایش مذکور مسائل‌های وابسته به آموزش و اطلاعات دادن جامعه جهانی درباره حالت کنونی پیریخ‌ها در شرایط گرمشوی گلوبالی، تهیه راه‌های اساسی همکاری در سمت منطقوی و بین‌المللی برای نائل شدن به آموزش نوی اینوواسیونی پیریخ‌ها و امثال اینها مورد بررسی قرار گرفت. امروز در شهر دوشنبه فوروم سرمایه‌گذاری تاجیکستان و کره برگزار گردید. در این تدبیر بیشتر از 180 نفر نمایندگان بخش دولتی و خصوصی هر دو جانب اشتراک کرده راه‌های نوی همکاری را بررسی نمودند. گزارش همکارانمان در این خصوص. فضای باوری و توجه برای دریافت شریکان نو قبل از آغاز فورум مشاهده میشد. با استفاده از هر فرصت صاحبکاران تاجیکستان و کره تبادل معلومات کرده و عاید به تجارت و استحصالاتشان حرف میزدند. این باوری و اعتماد را فوروم سرمایه‌گذاری تاجیکستان و کره رسمی نموده و خریطه همکاری منبع قرار می‌سازد. میدان مساعد با جلب تمام ساختارهای دولتی هر دو جانب امکانیت می‌دهد که هم تاجران و مال استحصال کنندگان تاجیکستان و هم کره دو گرفت منبعشان را در تمام قالب‌ها سنجیده و تصمیم نهایی را گیرند. برای مهمانان معلومات فراوان عاید به فضای سرمایه‌گذاری تاجیکستان دسترس است و مسئولین ساختارهای دولتی هم در سخنرانی امکانیت‌های بخش را یک به یک شرح و توضیح داده اظهار آمادگی برای همکاری می‌نمایند. سرچشمه‌ها خیلی زیادند. سر از صنعت تا بر راه و نقلیات و ساختمان و بخش توریسم و سیاحتی هم در آینده می‌تواند وسیله نوی همکاری گردند. Богаче нашей истории во всем мире не найти. То есть я думаю, что корейцам будет интересно, потому что, как вы знаете, один из самых больших монастырей, буддийский монастырь, так он тоже был в раскопках Курган-Тюбе, нынешний Бухтар. То есть это одна из самых интересных, наверное, туристических мест, которые бы они хотели посетить. А для того, чтобы мы смогли уже предоставить эти им услуги, то есть нам нужно постоянно быть в партнерстве, то есть как мы работаем, мы изучаем, что им нужно, как им нужно и как это предоставить. این همکاری میان صاحبکاران و سرمایه‌گذاران تاجیکستان و کره تجربه نخستین نیست بلکه دو-گرفت چند ساله دو جانبه و تأسیس چندین کارگاه و کارخانه‌ها باعث گردیده است. اما هم اشتراکچیان تاجیکستان و هم کره‌یگی راه طی کرده را قناعت بخش نمی‌دانند و برانند که سرچشمه و امکانات‌های استفاده نشده هنوز خیلی زیادند که باید در زمینه مناسبت‌های خوب هر دو دولت همه‌جانبه استفاده گردند. خصوصا بخش تکنولوژی معاصر و کمیونیکاسیون یکی از منبع‌های مهمی همکاری منبع معنی داد گردید که می‌تواند سطح و صفت دو گرفتی دو جانبه را به زینه‌های نو رساند. در دوره این فوروم ما با دو شرکت کره که در سمت استحصال نقلیات الکتریکی کار فعالیت دارند مموراندوم به امضا رساندیم و این برای ما شرکت اکیاویست برای وسعت بخشیدن سمت فعالیت در سمت الکتروکنونی نقلیات ها بسیار یک زمینه خوب باشد. تفاهم به امضا رسیده این اساساً در بر میگیرد وارد نمودن تکنیک و تکنولوژی های شرکت کره‌ای و تجربه آموزی گذراندن در نقلیات هایی که این زمان ما استحصال میکنیم. این هم باشد در سمت الکتریکنونی نقلیات های خصوص اتوبوس و نقلیات های بارکش. فوروم سرمایه‌گذاری تاجیکستان و کره با اشتراک بیش از 180 نفر صاحبکاران و تاجران و نمایندگان بخش‌های گوناگون برگزار شد. کارخانه واحد دولتی تاج اینوست، جمعیت دارای محصولات محدود اوستا گروه و جمعیت دارای محصولات محدود غیور طرح‌های نوی همکاری را در این تدبیر برای اشتراکچیان معرفی کردند. برگزاری ملاقات‌های دو جانبه و بستن شرطنامه‌های نوی همکاری ادامه فوروم مذکور را تشکیل داد.
дар доираи баргузории форуми соҳибкорони Тоҷикистону Ҷумҳурии Корея, ҳайати доираҳои тиҷоратии ин кишвари ба Моддуст аз чанд корхонаи фаъоли саноатии шаҳри Душанбе боздид ба амал оварданд. Ин боздид бо роҳбаладии масъулони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Корея сурат гирифт ва меҳмонон бо ҷараёни истеҳсолоти корхонаҳои муваффақ шинос шуданд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. боздиди намояндагони доираҳои тиҷоратии Ҷумҳурии Корея аз минтақаи саноатии шаҳри Душанбе оғоз гардид. дар ин ҷо нахуст меҳмонон бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ваҳдат ки ба истеҳсоли ҷуроб машғул аст шиносоӣ пайдо карданд. корхонаи мазкур ашёи хоми маҳаллӣ аз ҷумла нахҳои пахтагиро то ҳадди ниҳоӣ кор карда намуда намудҳои гуногуни ҷуробҳои мардонаву занона, ҷуроб барои кӯдакону наврасон ва ҷуробҳои варзишӣ истеҳсол мекунад. меҳмонон бо ҷараёни истеҳсолот шинос шуда ба сифати маҳсулоти корхона баҳои баланд доданд. дар минтақаи иқтисодии шаҳри Душанбе меҳмонони кореягӣ ҳамчунин бо фаъолияти корхонаи коркарди санг шинос шуданд. ин коргон низ навтаъсис буда аз сангҳои табиии Тоҷикистон беш аз 100 намуд маҳсулот аз ҷумла муҳра, гарданбандҳои ҳархела, дастмона, гӯшвор, шамдон, гулдон, ҷиҳози рӯи миз, шоҳмот, мусаввараҳои гуногун ва дигар маснуоту молҳои армоғонӣ истеҳсол мекунад ки дар онҳо таърих, фарҳанг, расму оин ва маданияти миллати тоҷик тасвир ёфтааст. бо таваҷҷӯҳ ба талаботи зиёди бозорҳои ҷаҳонӣ ба чунин маҳсулот, соҳибкорону сармоягузорони Корея барои ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷониба бо соҳибкорони тоҷик дар ин самти фаъолият изҳори омодагӣ зоҳир намуданд. боздиди меҳмонон баъдан дар коргоҳи истеҳсолии Artel Avesto Electronics идома ёфт. масъулини корхона намояндагони тиҷоративу сармоягузории Ҷумҳурии Кореяро бо ҷараёни истеҳсоли маҳсулоти гуногуни коргоҳ аз ҷумла обгармкунак, чангкашакҳо, плиткаҳои калони хӯрокпазӣ, тафдон ва амсоли инҳо шинос карданд. тавре зикр карда шуд, маҳсулоти ин корхона дар бозорҳои дохили мамлакат талаботи хеле зиёд доранд ва қисмати бештари бозорро бо чунин маҳсулот таъмин мекунад. бо таъмини сифати баланди маҳсулот акнун онҳо тасмим доранд ки ба бозорҳои хориҷи мамлакат ҳам роҳ ёбанд. меҳмонони кореягӣ барои ҳамкорӣ дар ин самти асалиятнок низ бо шарикони тоҷикашон изҳори ҳавасмандӣ намуданд. баъдан доираи тиҷоративу сармоягузории Корея ба корхонаи истеҳсоли обҳои ташнашикан ва маҳсулоти машруботии Сиёма ташриф оварда бо ҷараёни истеҳсоли он аз наздик шиносоӣ пайдо карданд. корхонаи мазкур бо технологияи ширкати маъруфи хориҷӣ фаъолият карда хатти истеҳсолӣ бо филтри тозакунандаи чорзинагӣ таъмин мебошад. истеҳсоли обҳои газнок, бегаз ва обҳои хуштам дар зарфҳои пластикӣ ва шишагии гуногун ҳаҷм ба роҳ монда шуда намуди зоҳирӣ ва сифати он ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои дохилӣ ва хориҷӣ мебошад. бо таваҷҷӯҳ ба сифати баланди корхонаи мазкур, соҳибкорони кореягӣ барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо ин ширкати муваффақ изҳори омодагӣ намуданд. корхонаи дигаре ки дар доираи сафари корияшон ба Тоҷикистон ҳайати кории Кореяи ҷанубӣ ба он ташриф оварданд, корхонаи муштараки Akia Avesto Automatic Industry ба ҳисоб меравад. дар ин корхона бандубаст ва истеҳсоли автобусҳои замонавии мусофиркашонӣ ба роҳ монда шудааст ва айни ҳол маҳз ҳамин корхона таъминкунандаи асосии пойтахти мамлакат бо автобусҳои мусофирбар ба ҳисоб меравад. ба меҳмонон иттилоъ дода шуд ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи Akia бо истифода аз технологияи муосир истеҳсол карда мешаванд ки ин ба кам намудани вазни умумӣ, сарфаи сӯзишворӣ ва ҳифзи муҳити зист, инчунин муҳлати истифодабари автобусҳо мусоидат менамояд. дар ҳамин ҷо меҳмонон ҳамчунин бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропилении ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди ғайрпак шинос шуданд. корхонаи мазкур дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои пешқадами ҷаҳонӣ фаъолият карда барои корхонаҳои сементи мамлакат халтаҳои пропиленӣ истеҳсол мекунад. ба меҳмонон ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки айни замон Тоҷикистон дар қаламрави Осиёи марказӣ яке аз кишварҳои асосии истеҳсолкунандаи семент ба шумор меравад ва ҳамасола садҳо ҳазор тонна маҳсулотро ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя ва хориҷи дур содирот мекунад. боздиди меҳмонон дар маркази савдову хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёма мол хотима ёфт. дар ин маркази бузурги тиҷоративу хизматрасонӣ 86 нуқтаи савдо, хизматрасонӣ, толору мағоза ва марказҳои дилхушиву фароғатӣ мавҷуд буда барои харидорон имконияти васеъ интихобу харидории молу маҳсулоти гуногун ки истеҳсоли худӣ ва воридотӣ мебошанд фароҳам оварда шудааст. меҳмонон бо номгӯи маҳсулоти дар ин нуқтаҳои савдо пешниҳод шуда шинос шуда барои худ ҳамчун армоғон тӯҳфаҳои хотиравӣ харидорӣ карданд. ташкил кардани чунин сайёҳатҳои тиҷоративу соҳибкорӣ ба рушду равнақи робитаҳои иқтисодии ҷумҳурии мо бо кишварҳои ҷаҳон мусоидати фаъол хоҳад кард. дар давоми 10 моҳи сипаришудаи соли равон ба хоҷагиҳои чорвопарварии вилояти Суғд 8500 сар чорвои хушзоти ширдე ворид карда шудааст.
طبق اطلاع ریاست کشاورزی ولایت اکنون شماره عمومی چروای شیری در قلمرو ولایت سوخت قریب به 700,000 سر رسیده است. متناسباً با افزون گردیدن سرشمار چروا محصولناکی آن هم زیاد شده است. در نمایش فستیوال چرواداران ولایت که در ناحیه باباجان غفاروف تشکیل گردید، بهترین ذات‌های نسل ده و شیری چروای کلان به نمایش گذاشته شد. تفصیلات در گزارش همکاران ما. در فرم چرواداری به نام عبدالرحیم جمعیف ناحیه باباجان غفاروف بهر اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امان رحمان جهت رشد ساحه چرواداری و به این وسیله تامین نمودن امنیت عضوقواره کشور فستیوال نمایش چروای ذاتی برگزار گردید. در چاره‌بینی معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان مظفر میرزازاده، رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده، کشاورزان چرواداران، زنبور پروران و پرنده پروران و ماهی پروران شرکت ورزیدند. سرأول مهمانان و تشکیل کنندگان نمایش با محصول مهنت کشاورزان ولایت از نزدیک شناس شدند. رئیس اساسیاسیون زنبور پروران ناحیه باباجان غفاروف مومینجان برادزاده اوید بر رشد ساحه زنبور پروری و اجرای دستور سرور دولت اوید به زیاد کردن عائله زنبور اصل و استحصال اصلی با صفت، تأسیس جایهای نوی کاری و تربیت نمودن متخصصان جوان معلومات داد. در فستیوال نمایش چرواداران ولایت ذات‌های خوش‌صفت مالی کلان و مایده شاخدار، نمودهای زیادی پرنده، اسب و اشتر و ماهی را به معرض دید گذاشتند. بنا به معلومات مدیر شعبه سلکس و تکنولوژی چروای کلان شاخدار فیلال انستیتوت چرواداری و چراگاه اکادمی کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت امروز برای رشد ساحه چرواداری شرایط فراهم بوده، همکاری خواجگیداران با متخصصان ساحه در سمت خوش‌زادکنی مال کلان شاخدار نتیجه‌های مثبت به بار آورده ایستاده است. مسلوکی چروا از درجه زادناکی چروا وابسته است. مسلوکی چروا را تنها چرای ذاتی گرفتن ممکن است. راهی بلند برداشت مسلوکی چروا در خواجگاه اهالی این یکم برای تشکیل نمودن کارهای سلکسیونی ذات‌پروری خصوصا نمودن چرای اهالی، دوم زیاد نمودن سرشماری چرای خصوصات، یعنی در خواجگاه اهالی با جای چرای محلی کم محصول چرای خصوصات سیر محصول پرورش نمودن بهتر است. سیم پربار خوراندن و نگاهبینی درست می باشد. الان خواجگاه چرواداری کلان حجم فرم چروای کلان شاخدار خواجگاه دهقانی شکل فرمی گرفته و نقطه باردارکنی در زمینی اساسی زیاد نموده سرشمار چروای خصوصات و بلند برداشت محصولات چروا در خواجگاه اهالی به حساب می روند. رئیس ولایت سوخت ضمن برآمدش از دستاورد و رشد ساحه چرواداری ولایت حرف زده امروز داشت که سال جاری از جانب صاحبکاران زیاده از 8500 سر مال کلان شاخداری ذاتی به قلمرو ولایت وارد گردیده. این طرز کاربری برای پیشرفت ساحه مثبت ارزیابی گردیده است. معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان مظفر میرزازاده امروز داشت که هدف از برگزاری فستیوال نمایش چروای ذاتی افزون نمودن سرشمار چروای خوش‌زاد، بلند برداشتن محصولناکی چروا و در این زمینه مساعدت نمودن به تامین اهالی با محصولات خوش‌صفت رقابت‌پذیر وطنی میباشد. در وضع تنتنوی اشتراکداران فعال چاره‌بینی با دیپلم، سپاسنامه، افتخارنامه و تحفه‌های مالی و پولی وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت قدرشناسی کرده شدند. ما امروز من فستیوال نمایش چروای خوش‌زادکنی و اومدیم. من بخی کلانترین به جای یکم جا شدیم امروز. من سپاسنامه از طرف ولایت، از طرف جمهوری تاجیکستان و وزارت کشاورزی سپاسنامه‌ای گرفتیم. ما حرکت می‌کنیم سوی چروای اضافه کردن به. در خواجگی ما 300 چروای شیری اساساً برای شیری ما ذاتی سیالای تاجیکی پرورش کرده میشه. یک در یک شبان روز 1200 تا 300 شیر گشت است. هر یک سریگاه 10 لیتری شیر گرفت. طبق اطلاع مسئولین امروز در همه شهر و ناحیه‌های ولایت فرم‌های خرد و بزرگ چرواداری برای استحصال گوشت و شیر تشکیل و فعالیت داشته سرشمار مال کلان شاخدار در همه شکل‌های خواجگیداری به 674,000 رسانیده شده است. муассисаҳои таълимии ноҳияи дурдасти 5 вилояти хатлон ба зимистони пешомад омодагии хуб гирифтанд. новобаста ба он ки иқлими ин ноҳия нисбатан гарм асту баъзе солҳо ҳатто дар зимистон барф намеборад, вале дар муассисаҳои таълимӣ ба қадри кофӣ маводи сӯхт, ангишту ҳезум захира карда шудааст. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо.
бо мақсади бе мушкилӣ паси сар намудани зимистони солҳои 2021-2022 шуъбаи маориф ва раёсати молияи ноҳияи 5 вилояти Хатлон барои хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия чораҳои муассир андешиданд. тибқи иттилоъ имсол аз ҷониби буҷаи маҳаллӣ барои соҳаи маорифи ноҳия 234518 сомонӣ равона гардидааст. маблағи мазкур барои харидории 304 тонна ангишт, 685 метри кубии ҳезуми хушк ва 790 литри сӯзишворӣ муайян ва ҷудо гардида, бо истифода аз 793 адад печҳои аловӣ муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия гарм карда хоҳад шуд. ба соҳаи маориф ба нақша гирифтем 235000 сомонӣ, дар соҳаи тандурустӣ 14700 сомонӣ ба пурагӣ пардохт кардем. ҳар як муассисаи мактабо қатъи рафта шартнома карда ба тариқи соҳибкор оварда дастрас кардем дар ноҳия. мо аъзои комиссия кардагем дар бораи сифаташ ҳамин мошини ки меяд дар ноҳия ворид мешавад, аъзои комиссияи шуъбаи маориф ҳастанд, мераванд месанҷанд, алов мекунанд, сифатнокиша мебинанд, баъд мо қабул мекунем. ба иддаои мудири шуъбаи маорифи ноҳия имсол нисбат ба солҳои қаблӣ захираи ангишт ва ҳезум дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳия барзиёд захира карда бовар ба он доранд ки хонандагону омӯзгорони таълимгоҳҳо раванди таҳсили фасли зимистонро дар симхонаҳои гарм бе ягон мушкилӣ паси сар менамоянд. вақтона имрӯз ҳамун ангиште ки мо ворид кардем ба муассисаи таълимӣ сифатан бисёр хуб вай шудааст, ворид гардидааст, ки ба талаботи имрӯз албатта қаноатманд аст. дар баробари ин дар назди 5 муассисаҳои таълимӣ ки бо хонаҳо ҳастанд, бо хонаҳо пурра фаъолият мекунанд, мо боварии комил гуфта метавонем ки ҳамун нақшае ки дар пеш доштем ки мо иҷро намудем барзиёд мо ба ҷои 675 куб ҳезум имрӯз наздики 750 куб ҳезум ҷамъоварӣ намудем ва итминон дорем ки зимистоне ки дар пеш шудааст ба пуррагӣ паси сар хоҳем кард. имрӯз агар захираи сӯзишворӣ ба пуррагиам агар каме беш агар норасогӣ дар баъзе муассисаҳои таълимӣ албатта дида мешавад, инам дар рӯзҳои наздик рӯи ҳалли худро албатта хоҳад ёфт. маъмурияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳия мегӯянд, дар ин таълимгоҳ беш аз 500 нафар хонанда дар ду баст ба таълим фаро гирифта шуданд. барои бемамоният гузарондани фасли зимистон ҳанӯз аз моҳи сентябр печҳои аловиро дар симхонаҳо насб намуда дар баробари захираи ҳезуму маводи сӯзишворӣ инчунин аз нақша зиёдтар ангишт харидорӣ карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 12 мо бо 18 печка ва аз 401 тонна 500 дига аз соли захираи соли гузашта буд. дар умум 5 тонна 940 кило ангишт дорем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳия аз ҷумлаи он таълимгоҳҳое мебошад ки шуруъ аз соли нави хониш ба қадри зарурӣ ангишту ҳезум захира намуданд, вале ин чиз онҳоро қаноатманд намекунад. кормандони техникии муассиса аз боду ҳавои мусоид истифода бурда аз ҳисоби дарахтони солхӯрдаи атрофи муассиса ҳезум ҷамъоварӣ намуда истоданд. имрӯзҳо барои зимистонгузаронӣ муассиса тайёрӣ дида истодааст ва тайёр аст 40 тонн ангишт ва 3 куб ҳезум 20 литр сӯзишворӣ оварда омода карда истодаем. имрӯзҳо дар ноҳияи 5 вилояти Хатлон 61 муассисаи таълимӣ аз ҷумла 47 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 3 муассисаи таҳсилоти асосӣ, 1 литсей, 1 гимназия, 7 муассисаи томактабӣ, 1 маркази технологияи информатсионӣ ва маркази таҳсилоти иловагӣ бо шароитҳои лозима фаъолият намуда истодааст. ин ҳама имкониятҳои фароҳам овардашуда аз ҷониби давлату ҳукумати мамлакат масъулини соҳа, омӯзгорон ва толибилмонро водор менамояд ки ҳарчи бештару хубтар илму ҳунар омӯзанд то ин ки оянда дар рушду пешрафти кишвар саҳмгузор бошанд. дар 53 муассисаи таълимии миёнаву асосӣ ва томактабии ноҳияи шаҳри нав низ ба мавсими зимистон ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. боис зикр намуд ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аксари муассисаҳои таълимии ноҳия таъмиру таҷдид гардида бо воситаҳои зарурӣ таъмин карда шуданд. ин дар навбати худ кори масъулони мактабҳоро барои омодагӣ ба зимистон осон намуд. тафсилот дар гузориши навбатии мо. дар ноҳияи шаҳри нав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 36 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ҳамчунин як муассисаи давлатии таълимии мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи шаҳри нав, осоишгоҳи бемории сили қаратоқ, литсеи касбии техникии рақами 11 ва якчанд кӯдакистонҳои хусусӣ ва назди шуъбаи маориф фаъолият доранд.
مؤسسه تحصیلات میانه مرخم 4 نویه شهر نو برای گذراندن زمستان سالهای 2021-2022 علاقه به پورگی آماده است. 9.5 تن انگشت خوشصفت 12 کوب هیزم ذخیره کرده است. با باوری گفته میتوانیم که مؤسسه ما زمستان امسال را به یگان کمبودی پس سر میکنیم. مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی نوحه شهر نو برای زمستان گذرانی سال 2021 و 2022 پورا آمادگی گرفته. عین حال در انبارهای مؤسسه ذخیره خوراکی خوانندگان از قبیله ارد و روغن و سبزیجات و میوه‌جات ها ذخیره کرده شده است. برای زمستان گذرانی گرمی مطلق به این مقصد انگشت و هیزم ذخیره کرده شده. عین حال آمادگی ها گرفته شده ایستاده است. تمام این مؤسسه‌های تعلیمی نوحه شهر نو چون همساله برای گذراندن فصل زمستانی سالهای 2020 و 2021 همه‌جانبه تیاری دیده در انبار مکتب انگشت و هیزم و سوزشواری ذخیره نمودند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 نوحه شهر نو برای گذراندن دوره تیرماه زمستانی سالهای 2021-2022 آماده هستند. در مؤسسه سیتوت اوید به گذراندن دوره تیرماه زمستانی سالهای 2021-2022 تأسیس داده شده است. در انبار مؤسسه 15 تن انگشت 8 کوب هیزم تامینات کرده شده است. ما با باوری کامل گفته میتوانیم که دوره تیرماه زمستانی سالهای 2021-2022 را با سری بلند میگذرانیم. ما امروز مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 39 نوحه شهر نو برای زمستان گذرانی سال 2021 و 2022 آماده بوده. 12 تن انگشت 10 کوب هیزم ذخیره کردیم که امروز ما با گذراندن زمستان گذرانی آماده می باشیم. در قطار تعمیر خوشصفت در شعبه معارف و مؤسسه تعلیمی نوحه شهر نو جهت اجرای قرار حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات برای فعالیت منتظم و ثمره بخش در دوره تیرماه و زمستانی سالهای 2020 و 2021 ستاد مخصوص تشکیل کرده شده است. дар даврони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҳатто ҷамоатҳои деҳоту деҳаҳои сераҳолӣ бунёди қасрҳои фарҳангӣ ва хонаҳои маданият ба рушди соҳа такони ҷиддӣ бахшед. соли 2019 дар маркази ноҳияи балҷувон низ қасри боҳашамати фарҳанг ба истифода дода шуд ва шароити кору фаъолияти ҳунармандон беҳтар гардид. имсол бошад дар қасри фарҳанг мактаби бачагонаи санъат ташкил карда шуд. оид ба фаъолияти ин муассисаи фарҳангӣ ва шарту шароити ҳунаромӯзии кӯдакону наврасон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. فرهنگ هستی ملت است و حکومت جمهوری تاجیکستان برای رشد این ساحه تدبیر اندیشی نموده در مرکز ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها قصرهای فرهنگ و در دهات خانه‌های مدنیت بنیاد نموده ایستاده است. کارمندان ساحه فرهنگ ناحیه بلجوان نیز در دوران صاحب استقلالی مملکت در دایره استقبال از 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان صاحب قصری با حشمت گردیدند که فعالیت خویش را در آن ادامه داده ایستادند. در این قصر فرهنگ بهترین متخصصان ساحه به هم آمده برنامه‌های گوناگون فرهنگی آماده و پیشنهاد ساکنان می‌گردانند. خوشبختانه سال 2019 قصر فرهنگ در ناحیه به استفاده دادند که ما متخصصان خوب را جلب کردیم. امروز در سطح خوب در سطح ناحیوی و ولایتی چاره‌بینی‌ها را خیلی خوب می‌گذرانیم. باعث افتخار است که امروز ما متخصصای ساحوی کسبی داریم. تمام چاره‌بینی هایی که در سطح ناحیه ولایت جمهوری میگذارند در همین چاره‌بینی ها اشتراک میکنیم. امسال در ناحیه مکتب صنعتی بچگانه تشکیل نمودند و سید امان نعیم جان یکی از شاگردان اولین این مکتب می باشد. سید امان نوازش را در اسباب غیژک آموخته ایستاده است. من نواختن اسباب موسیقی دوست می‌دارم. برای مکتبی موسیقی آمدم ما با استادمون نوت‌های غیژک را یاد گرفتیم. می‌خواهم در آینده صنعتکار خوب شوم. متاسفانه مکتب صنعتی بچگانه صنفخانه و جای گذرانیدن مشغولیت ندارد. حالا در یک تالار خرد قصر فرهنگ 3 گروه با نوبت مشغولیت می‌گذرانند. این مکتب پیش از مکتب صنعت مکتب هنری
ноҳияи Балҷун буд. Мо ҳамиро бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи Балҷун ҳамчун мактаби санъати бачагона ташкил намуда дар мо айни ҳол се шуъба фаъолият мекунад: шуъбаи ғиҷак, шуъбаи тавлак ва шуъбаи рақс. Дар фаъолияти мо як мушкилӣ аст нарасидани утоқҳои корӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Балҷун ба мо ваъда доданд ки як бинои алоҳида ҷудо мекунем. Айни ҳол дар ҳамин қасри фарҳанг тамринҳоямонро пеш бурда истодаем. дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон ба мо иттилоъ доданд ки ташкили мактаби бачагонаи санъат қадами аввал буд ва рӯзҳои наздик барои онҳо ҷойи алоҳида ҷудо карда мешавад. дар оянда бошад вобаста ба талабот зиёд намудани гурӯҳҳо низ дар назар аст. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Навид. манзури шумо. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.